Иншаалло кушода шидагай. Як ҷоя мерем, тамошо мекунем. Бин, дар ин ҳамиҷа намозотонро бихонед, ҳам намози ҷумъа, ҳам намозои панҷ вақтон. Ин ҳами одамое ки ҳастанд, якмин шида тамошо доранд. Хуш омадед, муборак шава масҷид. Саломат. Медорам, тамошо кунед, ҳаловат бибаред. Фикр накунед, ки дигар давлати Турсия ё ки ягон ҷой. Душанбе шаҳр, пойтахти азизи мо ина. Салом, дӯстони азиз. Рости гап, имрӯз дар интернет хушхабарро шунидем, ки ҳамин масҷиди калонтарини мо кушода мешавад. Ҳамин дидаму ҳай кардам ҳамин тараф мошинма. Ина ҳозир мерем, як ҷоя пеш мебинем, бародаро. Ина масҷид мо, ина Душанбе шаҳр мо, бародарои азиз. Иншалло, ки Худо хоста боша, ҳозир рост мерем, хуфтана дарё мекунем ҳамиҷада. Як ҷоя мерем, ина бинем, ба зебтарин масҷид дар Осиёи Миёнам бигӯем, хато намекунем. Беҳад масҷиди хубай, бародаро, дар Душанбе шаҳри мо. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ай светош маълумае, ки иншаалло кушода шидагай. Як ҷоя мерем, тамошо мекунем. Ина, дӯстони азиз, қариб шидем. Ина, иншаалло, пах пах пах, бинед, чӣ хел хушрӯ, чӣ хел базебай. Бинем, бародаро, як ҷоя мерем, иншоалло, мебинем ай пеш. Ина инҷа як дарвоза дора, бародаро, дарвозаи даромадгоҳ. Ина, бародарои азиз, лекин мо иҷода истода наметавонем, мошинмон намешавад, ҷои мошинмонак нест. Мо ай тариқ поён мерем, ҷои парковка медуроем. Бародаро, чӣ гуфтем? Ина бениҳоят хушрӯ, бениҳоят қашанг, бениҳоят зебо, олӣ, дараҷаи олӣ. Ина, бародаро, як ҷоя мерем. Ина, бародаро, ай тарафи поёнаш мо омадем, ҳама мардум даромада, ина дидан кардестиян. Ина, бародаро, бинед. Ин ҳаматонда муборак мегӯм, масҷиди калона кушода шавиша. Бовар мекунед, дӯстон, хирсанде шидам, ки ина кушода шида. Ина ташаккур мегӯем ҳама калонода, ташаккур мегӯем, ки ҳамин масҷиди калонтарина, масҷиди зеботарина барои мо мусулмоно ина кадану кушода кадан. Як ҷоя медуроем, ҳам тамошо мекунему, ҳам тобаву назоматмона мекунем. Рафтем. Ина парчами нангу номи мо, то мехӯрем, ина пораи ҷисму ҷони мо. Ҳам медуроем, бародаро. Ина мардум ҳама баромада баромадаста. Ина, ина бинем, ки бигӯем, ки занакҳои урус омада тамошо кардаистанд. Ин асрансо ҳама кас омада тамошо доранд. Ина, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Эй ҷонум асти, бародаро, ина бибинед, масҷиди зеботарина бибинед, бародаро. Ина, дӯстои азиз, ина марҳамат, хуш омада, хуш омада. Мерем, мерем, мерем. Ай дига тамомина кушода шид. Ина мардума бинед. Хуш омаде, хуш омаде, мардум, биёен, гап нест. Ина медурем, дӯсто. Ҷонон, ҷонон, раҳмат, раҳмат. Ҳама мусулмонои рӯи дунёда муборак шави масҷид. Ҳаматона хуш омадед мегем, мусулмонои рӯи дунё. Ина, бисмиллоҳи раҳмони раҳим, бо дари дуюмашда ина медурем, ина медурем, бачаҳо, иншаалло. Ина, ина, бародаро, имоми аъзам. Ина, бародаро, зинда боше, зинда боше, зинда боше, бародаро, гап нест. Хоб, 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 медроем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Эй, бовар кунед, хонаи Худо, хонаи Худо, субҳаналлоҳ. Ина, бародаро, нигоҳ кунед, ман медорам, тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Фикр накунед, ки дигар давлати Турсия ё ки ягон ҷой. Душанбе шаҳр, пойтахти азизи мо. Ина, ина, бародаро, пойтахти азизи моро бибинед, машааллоҳ шидагай. Ина, бародаро, тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Пага намоз ҷумъа, иншаалло. Ина, ина, бародаро, як рӯг амҷада чарх мезанем, бародарои азиз, барои чиста тамошои шумо, касоне ки дар ғарибиян, тамошо кунану ҳаловат бибаранд. Ина, бародаро, ҳами бе қайчиу бе ягон чиам хел барои шумо мемонам, ки тамошо кунеду ҳаловат бибаред. Ина, ина, бародаро, медонем. Ина, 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 бародарои азиз, бе қайчи медроем, мерем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Медрои, ҳаловат мебари, бачаҳо. Ина, бародарои азиз, бародарои қандум, бародарои гиромӣ, па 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 па. Ина, ина. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум. Ана бародарон, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина почудеш кардем, дуромадем. Па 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 па. Вой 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 вой, мен бароме. Ина бародаро, варка Турсиядан будам, тамом иҷода будам. И хелиша бо бори аввал мебинем ина. Ина бародаро, и калониро бинед, и сутуморо бинед, и ина бори аввал тамошо кунед. Тамошо биншед ина бародаро. Ина и калониро би, и азим ҷустагиро би, пах, и баландиша би. Вой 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 вой. Ҳама бародаро омадаанд тамошо карда, намоз хонда рафтаистанд ина. Ина бародарои азизум, бародарои гиромӣ, бародарои қадрдонум, и беҳад калона у тарафа бинед. Инами центрай бародарои азиз. Инами центрда як круг чарх мезанам баҳри шумо. Ин ай боло мефуроем поён. Ин як круг чарх мезанем. Ина бародаро, центри масҷид хонаи Худо дар Душанбе шаҳри мо. Хай, дига ман чӣ бигӯм? Дига ҷои гап нест. Худованди бузург ҳаматонро ба нами муроду мақсад бирасона. Ҳама бен дар ин инҷа намозотонро бихонед, ҳам намози ҷумъа, ҳам намозои панҷ вақтатонро бен бихонед. Мусулмонои рӯи дунёро бо мо даъват мекунем. Дар рӯи дунё куҷое ки мусулмонои марҳамат биёянд. Ина бовар ка ҳаловат мебарӣ. Ина ина ина. Ҷонон, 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 дига ҷои гап нест. Як бо куҷо шумо? Ҳа, тарафи Тавратхона. Мерем, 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 мерем ина. Бародаро, як ҷой мерем иншалло. Бародаро, ҳар як ҳамин сутуме ки шумо мебинед, ин 100 кор дора. Ин иҷа намедонам воздух барояк бошад, чизе бошад. Ин ан инҷаш кондитсионера, ан иҷада Қуръони Карими мо. Ана бинед бародаро, дидин? Ҳамаш ба дараҷаи олӣ, ба талаботи замонаи дунёвӣ. Ина бародаро, якмин шида шумо тамошо мекунед. Ин ҳамин одамое ки ҳастанд, якмин шида тамошо доранд. Хуш омадед, муборак шава масҷид. Саломат бошед, саломат бошед. Хуш омадед, хуш омадед. Ина бародаро, якум шида тамошо кунед. Ина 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 рафтем. Як тарафи тавонатхонаҳош мерем, мебинем бо чӣ гап, чӣ гап нест. Баъд тамом. Зинда бошед, зинда бошед бародарам, гап нест, гап нест, зинда бошед, гап нест. Бовар кунед, меоед ку меги дар дига давлатӣ. Ина Душанберо бинем ки ассалому алайкум. Хуб ҳастем бародаро? Тинҷед? Боша, сози ака. Тинҷед? Кор боро хуб, ама тинҷ? Зинда бошед. Хайни тарафаш берунаш бародаро. Ина ки мега ки намешава, иродаи Худованд боша. Иншоалло ки ҳамин роҳбаромон бошанд, ҳама чи дар Тоҷикистон мешава, ҳама чи. Ҳол бо мерам не таҳоратхонаша нишон метон. Бо на таҳорати сеж мекунем, бо мебинем ҳазана хуфтана мехонем. Ира бинем бачо. Па па па, ира бин, ира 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 бин. Ҳар ҳама ҷош не ису дора, не усан ба дараҷаи олиш калона. На худо нам камераи маро бинем, ман Турсия рам кардам, ҳама ҷоро кардам, чени калон нестам, бовар кунед. Беҳад калон. Ина ҷои попуши монакоро бинед. Ҳама ба дараҷаи олиш замонавӣ. Бо инҷа ина тамоми намуд шилокош қата ина. Ҳама намуд шилокош қата ина бародаро. Ина бинед, ина ина. Инҷа да меои попушита меброрӣ, ҳо, шилокаро мепӯшӣ, мери бародар. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Та мекунӣ, хоб, мепӯшӣ, мери, тамом. Ина бинед бародарои азизи ман, бародарои қанди ман. Ин тараф таҳоратхонаҳоро бинед. Чӣ хел замонавии хушрӯ. Ина бинед. Инҷа мебурем, бо иҷа медорем. Инҷа чӣ хел ҳоҷатхонаҳои зебо. Ира бинед, бачаҳо, ира бинед, ина ина ина. Дар бузурги Худо ҷоно, ина бинед. Чӣ қадар зебо, чӣ хел. Ина бинед, ина бинед. Салому алайкум. Ина бародаро. Салому алайкум. Бой бачаҳо, тинҷе. Ина бинед. Ҳамаш ба дараҷаи олиш. Якмин шуда иншоалло медорем, намоза мехонем. Бош, бош, ака, зинда бошӣ, гап нест, барори кор. Бовар мекунед, хурсандии мардум ҳадди канор надорад. Бовар кунед, ҳама хурсанда. Ина ина ина. Салому алайкум бобои ҳоҷӣ, хуб ҳастед, тинҷе? Зинда бошед, муборак шавед, ина кушода шави масҷид, муборак шава ҳама монда. Зинда бошед, зинда бошед. Ина бародаро. Ассалому алайкум, хуб ҳастед акаҷонам, тинҷе? Коро хуб, зиндагӣ хуб. Хуш омадед, хуш омадед. Ина як бор дига бидорем тамошо кунед. Аввалаш худо, охираш худо. Аввал ду ракат намоз барои ғарибо мехонем. Ба ҳаққи ҳамдигар дуо кунем. Худованди бузург меҳрабонтон бошад. Зиндаву сарбаланду хонобод бошад. Ина бинед худо. Ина бибинед. Ина мо ба тамоми дунё ҷавобгӯ ҳастем. Тоҷикистон ба пеш.